Салому дуруди бепоён нисори якояки шумо, забономӯзони арҷманд, дӯстони гиромӣ. Хуш омадед ба эфир навбатии имрӯзаи мо, эфири 37-ум, 36-ум, маъзарат, 36-ум, яъне Истанбул А, 36-ум дарс аз китоби Истанбул А1. Merhaba arkadaşlar ve hoş geldiniz bizim kanalımıza. Nasılsınız? İyi misiniz? Хоб, як лаҳза, дӯстон. Хоб, Дилшод ҳаҷи, ассалому алайкум, муаллим, дуюм лайк, чӣ ҳол доред, муаллим? Ва алайкум салом, хуш омадед, Дилшод. Шукри Худо, хубем, тенҷем, шумо хубем, тенҷем. Тавозуни ҳақиқат, якум лайк, салом алайкум, барои дастгирӣ омадам, эфиртона мемонам, рафтан мегирад, камтар кор дорам. Саломат бошед, ташаккури зиёд, Тавозуни ҳақиқат. Ташаккур барои дастгиритон. Black Sea, hello, third like. Thank you, Black Sea. How are you? Are you okay? Black Sea, how are you, teacher? I am fine. And you? Хоб, бори дигар хуш омадед ҳама каса, Дилшод, ТJ, Black Sea, Тавозуни ҳақиқат ва Дилшод ТJ, чӣ ҳол дорем? Хубен, тенҷен? Black Sea, хубен, тенҷен? Хоб, чӣ гунае ки барои шумо маълум аст ва барои касоне ки ин видеоҳои моро баъдан тамошо мекунанд, аз китоби Истанбул А1 идома дорад дарсҳои мо. Ва хоб, Black Sea, I'm okay. Хоб, дарси имрӯза хоб, дарси имрӯза инҷо будем, агар хато накунем. Бале, иҷора гирифта будем, дар хотир дошта бошед. Раҳмат, муаллим, соз ҳастем. Инҷоро гирифта будем, фақат ҳамин, масалан, ҷамъу тарҳу зарб, инҳоро ба шумо гуфта будем, ки яъне фақат ҷамъ artı мешавад, яъне боқимондааш дар зеҳнмон нест. Ва имрӯз бошад онҳоро дар ин ҷо менависем, то ки дар навор сабт шаванд. Ва шояд ки шумо донед, ниёз ба ин чизҳо надошта бошед, аммо барое ки дар навор сабт шавад, ба он хотир инҳоро инҷо менависем. Забонро иваз кунем. Ҷамъ мешавад toplama. Toplama яъне феъл аст. Toplama феъл аст. Аммо яъне феъл, яъне ҷамъ кардан, масалан. Toplama ҷамъ кардан. Аммо дар вақти ҳисобу китоб, масалан, аз artı истифода мекунем. Artı, масалан. Яъне беш artı беш, он, масалан, мегӯем. Яъне панҷ ҷамъи панҷ, 10, масалан. Artı, яъне toplama чӣ мешавад? Чиз ҷамъ, яъне artı мешавад. Хоб, тарҳ, тарҳ мешавад çıkarma. Хоб. Çıkarma. Çıkarma. Аммо дар вақти ҷамъ тарҳ кардан мо çıkarma намегем, eksi мегем. Eksi. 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 Хоб. Ва тақсим. Тақсим мешавад bölme, bölme. Bölme, bölme, яъне дар вақти тақсим кардан бөлу мегем. Бөлю, бөлю. Ва охирон, хоб, маъзарат, охирон не буд, зарб баъдан баробар. Яъне зарб мешавад чарпма, чарпма, яъне зарб кардан, албатта зарб кардан. Аммо зарб чарп мешавад вақте ки мегӯем ки 5 зарби 5 масалан. Чарпма, чарп, чарп. Хоб, чарп. Ва охирон чи аст? Баробар аст. Хоб, баробар дар куҷо бошад? Баробар. Хоб, баробар мешавад eşittir. Eşittir, eşittir. Хоб, инҳо ҳастанд истилоҳҳои математикӣ бигем, риёзӣ. Хоб, инҷа дастархон зебо. Салом. Ва алайкум салом. Чӣ ҳол дорем ҳама каса? Шукри Худо хубем. Лекси алайкум салом. Апай дастархон чӣ ҳол дорем? Лекси шукри Худо созем. Дастархон зебо, Худоро шукр соз. Лекси. Хоб, дар ин ҷо чӣ хеле гуфтем, инҳо истилоҳҳои чӣ ҳастанд? Риёзӣ. Хоб, камтар калон кунем инҳоро. Семия Теҷевраси, салом алейкум. Ва алейкум салом, хуш омаден, Семия Теҷевраси. Хоб, дар аввал намедонам, хоб, барои касоне ки набуданд дар аввал, яъне ҷамъ, яъне toplama, ҷамъ кардан, toplama, ҷамъ artı, çıkarma, яъне тарҳ кардан, тарҳ eksi, тақсим bölme ва тақсим кардан bölme, тақсим худаш яъне бөлу, зарб кардан чарпма ва зарб яъне чарп, баробар eşittir. Eşittir. Лекси алейкум салом, апай Семия Теҷа, хуш омадед, чӣ ҳол доред? Созен. Семия Теҷараси, хуш бошед, муаллим, созен, хубен. Шукри Худо созем, хубем. Шумо хубен, созен. Хоб, инҷа яъне инҳоро барои чи инҷа навистем? Ба хотире ки дарси гузашта яъне инҳоро нагуфта будем. Ва акнун имрӯз дарси нав мегирем. Дарси нав дар бораи аъдоди тартибӣ, яъне рақамҳои тартибию шумораи тартибӣ, ки ба забони англисӣ ordinal numbers мешавад. Ordinal numbers. Хоб, аввал ҳамон қоидаро барои шумо пешниҳод кунем, ки аввал бинем, ки дар инҷа ҳамон қоидаро овардааст, наовардааст. Наовардааст, мутаассифона. Хоб, инҷа як тоашро овардааст, яъне ынҷ овардааст, ынҷ. Ынҷ овардааст. Нигоҳ кунем, чӣ хеле ки дар боло куҷое буд гузашта будем, да бо ҳарфи калон буд ва гуфта будем, ки он ҳарфи калон маънои онро дорад, ки а тағйир меёбад. Куҷода буд дигар? Дар ёдам нест. Хуб, яъне ҳар вақте ки дар байни калима кадом ҳарфе ки бо ҳарфи калон навишта шуд, пас он калима, он ҳарф ҳатман тағйир меёбад. Масалан ки яъне чанд шакли гуфтор дорад. Масалан унҷу, инҷи, унҷу, унҷу масалан мешавад. Хуб, онҳоро низ барои шумо инҷа менависем. Унҷ, унҷу, хоб, инҷи, унҷу ва унҷу, унҷу, унҷу. Инҳо дар кадом вақт меоянд? Яъне ин қоидаҳоро чанд бор шуд мегзарем. Яъне вақте ки охири калима бо садоноки а, ы оғоз ёбад, охири калима бо садоноки а, ы, масалан а, ы оғоз ёбад, пас унҷу мегирад. Адад, яъне ададе ки, яъне ки ҳаст. Ҳозир мо он ададҳоро мегирем. Хоб, вергул дар иҷод аст. Ва агар а, ы ояд, унҷу мешавад. Ва агар э, и ояд, пас инҷи мешавад. Ва агар о, у ояд, мешавад унҷу, унҷу. Хоб, ин қоида аст, яъне ҳар калимае ки бо ин ҳиҷоҳо поён ёфт, ё ҳар масалан калимае ки охирон ҳиҷояш бо ин садонокҳо поён ёфт, пас пасванди инҷу, инҷи, унҷу, унҷуро мегиранд. Хоб, дар ин ҷо нигоҳ кунем, качинҷу чандум мешавад тарҷумааш. Качинҷу яъне чандум, чандум. Сайы яъне шумора, исм яъне исм, исм мешавад дар тоҷикӣ, яъне ҳамроҳи, яъне инҷи ё ин ки унҷу ё ки унҷу ё ки унҷу. Örnek мисол овардааст. Benim evim birinci katta. Benim evim birinci katta. Яъне хонаи ман дар табақаи якум аст. Хонаи ман дар табақаи якум аст. Шаҳзода омадан. Мерҳаба herkese. Мерҳаба, хош geldiniz. Нигоҳ кунем, барои чи инҷо инҷи омад, унҷу, унҷу наомад? Ба хотире ки охирон ҳиҷоро нигоҳ кунем, охирон ҳиҷо яъне и дорад, и, ба ҳамон хотир биринҷӣ омад, биринҷӣ. Хуб, биринҷӣ омад. Камтар дига калом кунем инро. Хуб, инҳоро низ инҷо биёрем, то ки дар навор хубтар намоён шавад. Муҳаммад н. Салом, брат, созен, коротон хубай, канал реклама мекунен? Канал бепул агар бигӯен, ҳо, пулакӣ намекунем, оли каналтонро реклама кунем. Хоб, куҷо даромад? Эфир қатъ шида ба чӣ? Ба филм аз эфир паридааст, дигар эфир даромадааст, ин чизи эфири мо. Ма як хеши хутонем. Хоб, хуш омадед, Муҳаммад н. Мо ака ӯ рекламае ки шумо шояд дар назар дошта бошед, ӯ рекламаро ҳоли, яъне вақт мо ба ӯ нестай ва наметонем карда, ва агар ӯ замоншам биёяд, ҳамон вақтшам ки биёяд, бепул рекламатон мекунем. Айни ҳол ҳамин кор аз дастмон меояд ки каналтонро мекушоем ва чӣ хеле ки дидестен. Хоб, ин ҳамин кор аз дастмон меояд. Ва ин як дастгири дига мешава, аз мо обуна мешавем. Ин ҳамин қадар, агар ба ҳамин қадар, яъне аз мо розӣ бошем, хуб, ин ҳами аст, яъне он чизе ки мо метавонем, аммо аз ин беш ҳозираша наметавонем. Хуб, бародар Муҳаммадҷон, ман як хештун. Хуб, хуш омадем. Семья ТЖ, merhaba. Шаҳзода, hoş geldiniz. Дастархон зебо. Ва алайкум салом, хуш омадед, апаи Семья ТЖ. Чӣ ҳол дорем, апаҷон? Шаҳзода, салам алейкум, Семья ТЖ. Муҳаммад, саломат бошем, брат, созен, коротон хуб. Мустаҷора акашен шумо? Хоб, бале. Муҳаммад н, раҳмати калон, акаҷон, саломат бошен. Салмони Салмони, алайкум салом, устоз, монда набошен, беҳтарин дарсҳо, Худованд хайратон диҳад. Саломат бошен, бародар Салмонӣ Салмонӣ ва Муҳаммад. Семья ТЖ, хуш бошен, апаи Зебоҷон. Шукри Худо, соз, шумо созем. Хуб, бародар Муҳаммадҷон, ам кор аз даст меомад, анҷомаш додем. Ба шумо муваффақият ва комёбӣ хоҳонем. Хуб, меравем суроғи китоб. Гуфтем, ки benim evim birinci katta, яъне хонаи ман дар табақаи якум аст. Ана ҳамин birinci. Хоб, қалам бигирем. Хоб, ана ҳамин birinci, яъне мавзӯи дарси мо дар инҷа birinci аст. Birinci, birinci яъне якум мешавад. Ва нигоҳ кунем, ки bir як мешавад ва аз як ҳиҷо иборат аст ва он ҳиҷо садоноки и дорад. Пас дар ин сурат inci мегирад, inci, яъне birinci. Хоб, sınıf kaçıncı katta? Sınıf kaçıncı katta? Семья ТЖ, алейкум салам, Шаҳзода. Муҳаммад н, молодец, ака, ба пеш, саломат бошен. Ошхона бо бисмилло, ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Ошхона бо бисмилло, тиче, шумо нағзми? Шукри Худо, соз, хуб. Шумо хубен, тенҷен? Хуш омаден, ошхона бо бисмилло. Sınıf kaçıncı katta, яъне синф дар кадом табақа аст, дар кадом ошёна аст, яъне ба забони русӣ этаж, дар кадом этаж аст. Дар ин ҷо нигоҳ кунем, ıncı омад, ıncı, ıncı. Ба хотири чӣ ıncı омад? Барое ки дар ин ҷо kaç аст. Kaç, kaç, kaç. Нигоҳ кунем, аз як ҳиҷо иборат аст ва он ҳиҷо аз садоноки а иборат аст. Мо гуфтем, ки вақте а, ы омад, пас ıncı мегирад, ıncı. Пас нигоҳ кунем, kaçıncı, kaçıncı katta, яъне дар табақаи чандум. Семья ТЖ, алайкум салом, ошхона, хоҳарҷон, дастархони. Ва алайкум салом, апаҷон, ошхона, ошхона бисалом, раҳмат, хуш бошед, раҳмат, хуш бошед, тича, саломат бошен, ки ошхона бо бисмилло. Муҳаммад н, ва гаптон намегирам, ва гаптон намегирам, акаҷон, кай вақт ёфтӣ, имои ма дар нависен, гап мезанем. Хуб, иншоалло, насиб. Семья ТЖ, Зебоҷон, хуш бошед. Хоб, kaçıncı гуфтем, яъне kaç. Okul sekizinci sokakta. Sekizinci, sekizinci. Нигоҳ кунем, ки дар ин ҷо inci омад. Чаро inci омад? Ба хотире ки sekiz, sekiz, и, и, sekiz, яъне и омадааст. Вақте ки э, и биёяд, пас inci мешавад. Sekizinci sokakta, sekizinci sokakta, яъне дар чи аст? Кӯчаи ҳаштум аст. Мактаб дар кӯчаи ҳаштум аст, ҳаштум. Хоб, sonuncu sırada kim var? Sonuncu sırada kim var? Дар ин ҷо нигоҳ кунем, uncu омад, uncu. Барои чӣ uncu омад? Ба хотире ки son, калимаи son аз як ҳиҷо иборат аст ва он ҳиҷои о дорад. Мо гуфтем, вақте ки о, у омад, uncu мешавад. Пас дар ин ҷо sonuncu sırada kim var? Sonuncu sırada kim var, яъне навбати охирон ки аст? Навбати охирон ки аст? Яъне мисли гап, баъзе вақт мерем нонбойхона, нонхарӣ ё ки масалан чиптахарӣ, дар пеши хазина местем, касса местем, масалан, мегӯем, ки sonuncu sırada kim var? Sonuncu sırada kim var, яъне дар навбати охирон ки аст, яъне охирон одам ки аст. Яъне навбат ба филм кам мегӯянд, дар хумон мегӯянд, ки охирон одам ки аст, охирон одам ки аст, масалан, ба ҳамин маъно аст. Хуб, дар ин ҷо мавзӯъ, яъне калимаи даркории мо чӣ буд? Sonuncu буд. Sonuncu. 11. Sayfada resimler var. 11. Sayfada resimler var. Яъне мавзӯи даркори ё калимаи даркори мо дар ин ҷа ин аст, яъне биринҷи, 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 ҳамчуне ки дар ҷумлаи якум омада буд. Биринҷи. Хоб, sayfada resimler var. Яъне дар саҳифаи 11-ум расмҳо ҳастанд. Яъне дар саҳифаи 11-ум суратҳо ҳастанд. Сурат аст, масалан, расм аст. Хоб, агар ҳамин мавзӯъро ягон кас хуб нафаҳмида боша, хоҳиш мекунем бинависем, ки мушкил дар куҷо аст. Яъне ё мо хуб фаҳмода натонистем, ё ин ки масалан ягон нофаҳмӣ бошад, ё ки боз зиёдтар агар шарҳ битем, марҳамат, касе нафаҳмида бошад, нависен. Яъне вақте ки а ӯ омад, инҷи мегирад. А ӯ омад, мақсади мо чи? Мақсад ҳамун охирон ҳиҷода. Агар а ӯ омад, а ӯ омад, инҷу мегирад, э и омад, инҷи мегирад, о ӯ омад, унҷу мегирад, ө ӯ омад, унҷу мегирад. Хуб, ягон кас агар мавзӯъро нафаҳмида бошад, марҳамат, метавонанд савол кунанд. Хоб, агар саволҳо набошад, пас маълум мешавад, ки мавзӯъро фаҳмидагиен. Мерем суроғи тамрин кор кардан. Aşağıdaki soruları cevaplayalım. Aşağıdaki soruları, яъне саволҳои зеринро cevaplayalım, яъне ҷавоб мегардонем. Ҷавоб мегардонем. Sınıfta kaç kişi var? Sınıfta kaç kişi var? Хоб, ягон кас ҳаст, ки ҷавобта? Ягон кас мехоҳад тамрин кор кардан? Агар нахоҳем, хуб, яъне худмон кор мекунем. Агар омода бошен, фикр мекунам, ки баъзеҳо мехоҳанд, ки тамрин кор кунанд. Марҳамат, мунтазир шонем. Дар синф Олим Улмасов, дар синф чанд кас ҳай? Бале, sınıfta kaç kişi var савол шуд, аммо ҷавобша бояд чӣ хел нависем ҷавобша? Хуш омадем, бародар Олим. Яъне дар синф чанд кас аст? Хоб, ҷавоб чӣ хел менависем? Масалан, шумо мехоҳем, ки ба забони туркӣ гап занен, яъне як кас мепурсад, ки дар синф чанд кас аст. Масалан, шумо ду кас ё се кас, чӣ хел мегӯем, ки дар синф ду кас аст? Блекси, sınıfta kaç kişi var? Sınıfta 15 kişi var. Беҳтарин. Sınıfta kaç kişi var? Савол. Sınıfta 15 kişi var. Беҳтарин. Ташаккур, Блекси. Ҷавоб дуруст. Хоб, Олим Улмасов, синфда 7 kişi var. Хоб, ҳарфҳои англисӣ надоранд клавиатуратон? Хоб, агар надошта бошанд, қабулай мешавад. Фақат sınıfta мегем. Sınıfta. Ба хотире ки дар охирон ҳарф дар калимаи синф ф аст, яъне аз ҷумлаи ҳарфҳои фстк ч шиҳаб аст, яъне ф с т к ч ш ҳ п, ф с т к ч ш ҳ п. Дар ҳар калимае, ки агар ф с т к ч ш ҳ п дар ахираш омад, пас вай та мегирад, та. Хоб, саволи дуюм: bir haftada kaç gün var? Блекси навиштам: bir haftada yedi gündür. Бале, мешавад yedi gündür бинависем, мешавад yedi gün var, масалан, барое ки дар инҷа var қати савол кардааст, яъне ҳар ду дуруст аст, қабул аст. Хоб, ошхона бо бисмиллоҳ, дар як ҳафта чанд рӯз ҳаст? 7 рӯз аст. Беҳтарин тарҷума кардан гапи кира, Блексира. Беҳтарин, ташаккур, ошхона. Семе теҷ в России. Якум: sınıfta 10 kişi var. Беҳтарин. Sınıfta 10 kişi var. Беҳтарин, дуруст. Дилшод теҷ: sınıfta 13 kişi var. Беҳтарин, дуруст. Ошхона бо бисмиллоҳ, шун чанд килограмм? Се. Siz kaç kilosunuz? Шум не, яъне ба фикрам шумо нависта небудед. Яъне шумо чанд кило ҳастем? Шумо чанд кило, яъне вазнтон чанд кило аст? Бале, дуруст. Дилшод ТЖ. Bir haftada yedi gün vardı. Бале, vardır мешавад, фикр мекунам ки Дилшод ТЖ. Vardı яъне замони гузашта шид, яъне буд масалан, аммо яъне ҳафта ҳамеша ҳаст ку, ба ҳамин хотир vardır бояд бишавад, яъне ба фикрам. Семия ТЖ. Bir haftada yedi gün var. Беҳтарин, дуруст. Дилшод ТЖ. Bir haftada yedi gün vardır. Нав дуруст шуд. Дар як ҳафта 7 рӯз аст. Бале. Ошхона бо бисмилло. Бале, шумо, бале, бале, шумо дар назар доштем. Шаҳзода. Bir haftada yedi gün var. Бале, дуруст, беҳтарин. Хоб, саволи чорум. Bir şişe su kaç lira? Bir şişe su kaç lira? Яъне як шиша об чанд пул аст? Дилшод ТЖ. Ben 68 kiloyum. Ман 68 кило ҳастам. Бале, дуруст, беҳтарин. Блекси. Ben 65 kiloyum. Бале. Ошхона бо бисмилло 3 сомон. Bir şişe su kaç lira? 3 сомон. Хоб, турки қатъи наметавонед ҷавоб додан, яъне уч сомон ё уч лира. Хуб, агар турки қатъи нависем, ососта ёд мегирем, хуба. Яъне bir şişe su kaç lira? Чанд нафар ҷавоб дод? Як нафар. Блекси. Bir şişe su bir lira. Бале, воқеан bir лира аст ҳозир. Ана як баклажкаи ним литра масалан ки bir лира аст. Хоб, дар магазинҳои давлатӣ 50 қирш аст, куруш мегӯянд, 50 куруш, ва дар раҳу рӯ мефурӯшанд, яъне 1 лира. Дилшод ТЖ. Bir şişe su bir liradır. Liradır. Як шиша об 1 дирҳам аст, 1 лира аст. Лира, чунки масалан сомон дар дигар калима, дар дигар забон тарҷума намешавад, лира ҳам ҳамчун дар дигар чизо тарҷума намешавад, ёки рубл ё доллар масалан. Ошхона бо бисмилло ханда рӯй кардан, фикр мекунам уч лира. Бале, уч, яъне 3 лира. Хоб, саволи панҷум. Çantada kaç kitap var? Çantada kaç kitap var? Хоб, Семия ТЖ. Bir şişe su 48 рубл. Бале, 48 рубл, дуруст, беҳтарин. Дилшод ТЖ. Çantada beş kitap var. Дар ҷуздон 5 китоб аст. Бале. Лекси. Çantada beş kitap var. Бале, дуруст. Хоб, дуруст, беҳтарин. Семия ТЖ. Се саволро ҷавоб надодам. Хоб, болош кунем, агар ҷавоб доданӣ бошед, ина болош мекунем. Марҳамат, вақтатон бошад, ина ҷавоб гардонед. Ошхона бо бисмилло 100 китаб, yüz kitap var. Yüz kitap, kitap var. Бале, yüz kitap var. Хоб, касе агар саволҳои ин параро ҷавоб додагӣ набошад, метавонанд ки ҷавоб диҳанд, яъне то саволи панҷума. Шаҳзода. Çantada bir kitap var. Дуруст, бале. Дилшод ТЖ. Бале, муаллим, дар дигар ҷойҳо лира тарҷума намешавад. Чӣ хел масалан дар дигар ҷойҳо? Семия ТЖ. Не, муаллим, ҷавоб натиҳам мешавад. Хоб, ошхона бо бисмилло yüz kitap var. Бале, дуруст. Хоб, айта боша, ин пара мегзарем. Чӣ хел, Дилшод, яъне дар дигар ҷо тарҷума намешавад? Масалан, аз рӯи қоидаву қонуни тарҷума агар гап занем, яъне ман дигар кишварҳоро намедонам ки чӣ мегӯянд, чӣ намегӯянд, ман аз рӯи қоидаи тарҷума масалан гап мезанем, исмҳои хос тарҷума намешаванд. Мисли чӣ? Мисли номҳои шаҳрҳо, номҳои китобҳо, номҳои масалан ки ноҳияҳо, номҳои дарёҳо, номҳои пулҳо. Масалан, дар як ҷо рубл мегӯянд, дар як ҷо сомон мегӯянд, дар як ҷо доллар мегӯянд, дар як ҷо масалан евро мегӯянд. Инҳо тарҷума намешаванд. Албатта як камтарак тарзи гуфтан доранд, масалан мисол гап доллар, шояд ки амрикоҳо доллар доллар бигӯянд, яки хумон доллар мегӯянд, рера пр талаффуз мекунем масалан. Ё ки масалан рубл дар русӣ дар ахираш фикр мекунем мягкий знак навишта мешавад, хумон бе мягкий знак менависем, рубл менависем масалан. Яъне баъзе тағйиротҳо доранд дар навишт, аммо ба куллагӣ ба куллӣ тарҷума намешаванд. Ин маълумоте ҳаст, ки дар яъне соҳаи тарҷума ҳаст масалан. Беш семия теҷе болоро бихонем. Дастархон зебо муаллим, бахшиш, бачаам ғам додеста. Хуб, аз пай бачаатон шен. Нигаҳбини фарзандон муҳимтар аз эфирҳо ҳастанд. Ошхона бо бисмилло, семия теҷе молодец. Семия теҷе раси панҷум чантада беш китаб var. Бале, дуруст. Блекси benim evim yedinci katta. Senin evin kaçıncı katta? Benim evim yedinci katta. Дуруст. Рақами шаш, бале. Дилшод теҷе benim evim yedinci katta. Хонаи ман дар ҳафтум ошёна аст. Бале, дуруст. Дилшод теҷе муаллим, марам ҳамута мегӯям. Фаҳмо. Хоб, Шаҳзода benim evim birinci katta. Бале, дуруст, беҳтарин. Семия теҷе benim evim беш, яъне бешинҷи катта. Ҳамун рақамҳоро, рақамҳое ки нависесен, масалан ранги мисли кӣ нависен. Хоб, дар инҷа Шаҳзода тоғри нависан биринҷи, хоб Дилшод тоғри нависан единҷи, Блекси нависан единҷи. Бале, ҳамин хел, яъне ҳамун ба ҳарфакӣ нависем масалан, барое ки мавзӯи мо ҳамун унҷу, инҷи, унҷу, унҷу ҳаст. Benim evim beşinci, семия теҷе, яъне benim evim beşinci katta масалан. Хоб, ошхона шаш, yedinci katta, рақами шаш, яъне yedinci katta, яъне хонаи шумо, яъне хонаи масалан ман дар ҳафтум ошёна. Бале, хоб, алҳамдулиллаҳ, бахшиш зиёд. Хоб, Дилшод теҷе Истанбулда 15 milyon insan vardır. Дар Истанбул 15 миллион инсон аст. Рақами ҳафт аст. Истанбулда kaç milyon insan var? Хоб, ман рости намедонам чанд миллион аст, аммо ҷавоб яъне аз рӯи грамматикӣ тоғри аст. Ошхона бо бисмилло шашум benim evim altıncı katta. Чӣ хел шумо шаш навистагиен, altıncı бояд менавистен, аммо дар инҷо yedinci омадагӣ аст. Хуб, агар altıncı нависен, хуб, altıncı, яъне агар манзуртон саволи шаш боша, хуб, саволи шаш не ки ҳафтум ошёна. Блекси Истанбулда 16 milyon insan var. Хоб, ошхона бо бисмилло, саломат бошен, teacher. Шумо низ саломат, сарбаланд бошен. Хоб, Блекси doğum tarihi doğum навистен, дар инҷа doğum аст ки Блекси doğum doğum tarihim 13 Aralık, 13 Aralık. Doğum tarihi нест, не, яъне рӯзи таваллудтон кай аст? Aralık навистен. Хоб, якум ҳарфи дера иваз кунем, doğum, баъдан Aralık, Aralık. Семия теҷе враси ҳафтум савола Истанбулда kaç. Хоб, якҷоя нависта мешавад, Истанбулда якҷоя нависта мешаванд. Истанбулда kaç milyon insan var? Bilmiyorum hocam. Tamam, doğru. Ошхона бо бисмилло Таджикистанда 7 milyon insan var. Таджикистанда, Таджикистанда. Хоб, куҷо расидем? Шаҳзода, doğum чӣ мешавад? Doğum таваллуд мешавад, таваллуд, яъне doğum tarih низ таърихи таваллудтон, яъне мақсад рӯзи таваллудтон да. Хоб, лекси doğum tarihim 13 Aralık. Aralık, агар дошта боша клавиатуратон, ы меяд. Блекси doğum tarihim 13 Aralık. Бале, тоғри шид. Дилшод теҷе doğum tarihim Onuncu, яъне даҳум, onuncu Eylül 2004. Onuncu Eylül yıl 2004. Хуб, ихела мешавад. Дорта, яъне дар соли 2004, масалан, таваллудум 10 сентябри соли 2004, бале. Дилшод Эже, sınıfta birinci sırada Mehmet var. Рақами чанда? Но. Sınıfta birinci sırada kim var? Ҷавоб: sınıfta birinci sırada Mehmet var. Бале, дуруст, дар якум парта Меҳмед аст. Блекси, sınıfta birinci sırada Ҳасан var. Бале, дуруст. Семет Эже, doğum tarihim 12 Aralık. Onuncu Aralık мешавад. Onuncu Aralık, яъне 10 декабр ё ин ки масалан 10 Aralık. Onuncu Aralık бинависем хубтар. Хоб. Блекси, 10. Sokakta kaç araba var? Sokakta 10 araba var. Бале, дуруст, беҳтарин, 10 araba var. Хуб, Шаҳзода савол карда будем, ин чиро фаҳмидем, на маъниша? Doğum яъне таваллуд мешавад, яъне рӯзи таваллуд. Хуб, doğum худаш яъне таваллуд мешавад. Doğum tarihi низ таърихи таваллудтон, таърихи зодрӯзтон, масалан. Хуб, Дилшод Эже, рақами 10. Sokakta sekiz araba vardır. Яъне дар кӯча 8 мошин аст. Бале, Шаҳзода. Doğum günüm 23 Ağustos. Бале, беҳтарин. Üçüncü, üç, üçüncü. Туғри, бале. Беҳтарин, яъне аз рӯи грамматика хеле туғри навиштем. Саломату сарбаланд бошен. Çok çok teşekkür ederim, Шаҳзода. Ханум Шаҳзода. Хоб, инҷа ҳама ба филм ҷавоб дод ё ки не? Хуб, касе агар бихоҳад ҷавоб надода боша, агар ҷавоб, яъне ки агар ҳама ҷавоб дода бошам, мерем ба суроғи, хоб, поёнда чӣ гап аст. Хоб, инҷа dinleme аст. Dinleme гӯш кардан мешавад, яъне мо гӯш кардан надорем. Яъне одатан ин китобҳо сабт доранд, масалан, дар сим бошад, агар ягон диск мемонанд, масалан, ё ки магнитофон мемонанд, кассеташа мемонанд, гӯш мекунӣ ва чизе ки фаҳмидӣ, онро, масалан, менависӣ. Аммо мо ин чизро надорем, бинобар ин агар бихоҳем, тарҷумашон мекунем, мегзарем, то ки яке агар дар ояндаам хеле, масалан, ягон чиро гуфтам пур кунем, масалан, ба мисли ҳамин бояд ки чӣ кунем, бидонем ки, масалан, чӣ навистагӣ аст дар инҷо. Diyaloğu dinleyelim, ба гуфтугӯ гӯш мекунем. Шаҳзода, sokakta iki araba var. Семет Эже, sokakta çok araba var. Бале, дуруст, беҳтарин. Diyaloğu dinleyelim, яъне ба гуфтугӯ, ҳамун муколама, масалан, гӯш медиҳем. Formdaki boşlukları dolduralım, яъне дар ҳамин форм, яъне ҳамин шакл ё ки варақаш бигем, ҳамин варақаро, масалан, чӣ мекунем? Ҷойҳои холигиша пур мекунем. Otel formu, яъне формуро чӣ мегӯянд? Form аз калимаи англисӣ омода шояд. Form ин варақаш бигем, варақаи сабти ном шояд бигем, масалан, варақаи сабти номи меҳмонхона. Дилшод Эже, муаллим, şerit чие? Чие şerit? Şerit нафаҳмидимш, ростӣ. Дар ҳамин китоб аста, ба ростӣ нафаҳмидимш, не ки şerit чие. Хоб, варақаи сабти номи меҳмонхона, масалан, Erdem Otel Ankara, яъне ин меҳмонхонаи Эрдем будааст дар Анқара. Хоб, adı, яъне ном, adres, унвон, суроға, telefon no, яъне ҳамун рақами телефон. Дилшод Эже, не, нест дар китоб. Ба ростӣ не ки намедонамш şerit чӣ мешавад. Ку перевод кунен, о, ку перевод кунен, яъне нависен, мо ҳам ёд мегирем. Боқӣ мондаам, як чизи нав ёд мегирам. Oda numarası, яъне рақами утоқ масалан. Хоб, рақами утоқо тарҷума кардем. Soyadı, насаб, Гюнай. Фаҳм, иҷа навиштем масалан, яъне иҷа номо менависем, насабаш Гюнай буда, касе буда масалан. Gül mahallesi, яъне маҳаллаи Гул. Хоб, иҷа рақами кӯчаро менависем, Sokak, Emek, Ankara масалан. И адреса масалан. Номер, хоб, geliş tarihi. Geliş tarihi яъне рӯзи омад масалан, таърихи омад. Дар инҷо масалан таърихи омада менависем. Gün sayısı, яъне шумораи рӯз масалан душанбе аст, сешанбе аст масалан, ҳамро менависем деҷа. Переводчик тасма мегӯяд, русӣ ба бланка мешавад. Тасмаву шерит, шарит. Шарит. Хоб, беҳтарин. Ошхона бо бисмиллоҳ, русӣ ба бланка. Хоб, ина бланка. Хоб, амин ягон кас бекор бошад, ку тарҷумаша бина, бланка чӣ мешавад? Ба фикри ман масалан варақаи сабти ном шояд бишавад. Яъне варақаи сабти ном. Яъне як варақаро дар пеш мемонад, бояд сабт кунӣ, ки мисол гап кадом утоқ мехоҳӣ, ному фамилия чи аст, рақами телефоно чи аст, рӯзи омада масалан, ба мисли ҳамин. Ошхона бо бисмиллоҳ, ҳамин варақа. Ҳамин варақа, яъне русӣ ба бланка мегӯянд, бале. Аммо ба тоҷикӣ бланка чӣ мешавад? Кайш, кайш, ремент. Ремент. Ремент кайш мешавад. Ремент ҳамин агар тасма масалан ҳамин тасмаи чиро бигӯем, яъне мардакҳо мебанданд дар миёнашон масалан, ира kemer мегӯянд. Kemer. Kemer. Акнун намедонам ин китобиш ҳаст ё ки масалан дар ҳамаи Туркия мехе мегуфта бошанд, чунки вақте дар мағозаҳо масалан нигаҳ мекунӣ, kemer навиштагӣ аст масалан. Тасмара масалан ремента. Аммо ба он шериту кайш ман надидам ростӣ. Шояд ки бошад, аммо ман надидам, яъне дар китоб, дар луғат надидам. Хоб, ошхона бо бисмиллоҳ, бале, варақаи сабти ном. Хоб, беҳтарин мешавад ҳамин варақаи сабти номаш бигӯем. Хоб, yazma, яъне инҷа навиштан аст, навиштан. Кайш чӣ бошад муаллим? Кайш, рости кейиш, кейиш. Кейиш, кейиш, нафаҳмидам рости кейишро. Кейиш. Шояд кейиш бошад ё ҳамун кайиши навиштагӣ якумтон дуруст бошад. Ба хотире ки дар забони туркия қоида аст, ки калимаҳои туркӣ ҳамаи ҳиҷоҳош ё садонокҳои ғафс мегиранд, ё садонокҳои мулоим мегиранд. Масалан, ка, иш ҳар ду садонок ғафс аст. Ва поёнгиро нигоҳ кунем, ке, иш нотуғрӣ аст, ке, йиш бояд шавад, кейиш. Яъне дар забони туркӣ як қоида аст. Кадом калимае ки ба забони туркӣ навишта шудааст, яъне аслаш туркӣ аст, яъне вай ҳамеша ҳамаи садонокҳош садонокҳои ғафс мегирад. Садонокҳои ғафс кадом буданд? Яъне ы, о, у, бо кадом буд? Ы, а, ы, о, у буд. Яъне нигоҳ кунем, масалан, яъне калимаи туркӣ масалан дар инҷо söyledim нигоҳ кунем, söyledim. Sö яъне якум садонок ө, дуюм э, сеюм э, чорум и. Яъне ҳамаш садоноки мулоим ҳастанд. Ё ки масалан sonra, sonra нигоҳ кунем, ҳамаи садонокҳош садонокҳои ғафсанд. О, а, сон, ра масалан. Хоб, бо кадом калима масалан туркӣ боша ба шарте? Со, я, д. Нигоҳ кунем, о, а, ы, soyadı ҳамаш ғафс ҳастанд. Аммо нигоҳ кунем, адрес а баъдан э аст, яъне якташ ғафс аст, якташ мулоим аст. Ба хотири чӣ? Ба хотири ки ин калима туркӣ нест, калимаи дахил аст, аз дигар забон ба забони туркӣ гузаштагӣ аст. Ё ки телефон калимаи туркӣ нест масалан. Хоб, бо кадом калима аст инҷа ки мухолифи қоида бошад? Хоб, дигар калима ҳамаш Таърихӣ, таърихӣ, таърихиро нигоҳ кунем. А якумаш садоноки ғафс аст, дуюмаш борик аст, сеюмаш борик. Мухолифи қоида аст. Барои чӣ мухолифи қоида аст? Ба хотире ки калимаи туркӣ нест, яъне калимаи арабӣ аст, яъне калимаи арабию форсӣ, масалан, аз дигар забон ба туркӣ гузаштагӣ аст. Хоб, дар ин ҷо омадем дар қисмати yazma, яъне навиштан. Aşağıdaki formu kendinize göre dolduralım. Яъне ин варақаи сабти номи зерро мувофиқи худатон, яъне муносиби худатон пур мекунем. Яъне муносиби худ, мувофиқи худ чӣ? Яъне масалан, adı мегӯяд, номи худмон менависем, soyadı номи худмона, адрес, масалан, адреси худмона, дигари, дигари, дигар, масалан. Хуб, инро метавонем баъдан видеоро сабт, яъне стоп кунем, баъд бинависем барои худтон, ҳамчун дар дафтарҳои худтон, масалан, барои маълумот ё барои як ёд гирифтан, масалан. Хоб, то ин ҷо омадем дар қисмати konuşma, яъне гап задан. Konuşma, гап задан. Eşli çalışalım, üç sayı söyleyelim, arkadaşımız sayıları yazsın. Sonra kontrol edelim. Eşli яъне дунафарӣ кор мекунем, яъне дукасӣ кор мекунем. Дар забони англисӣ чӣ хел буд? Дар китоби pair work. Pair work яъне кори ҷуфтӣ, кори дунафарӣ. Дар ин ҷо бошад eşli çalışalım, яъне дукасӣ кор мекунем. Üç sayı söyleyeyim, яъне се рақамро, се шумораро мегӯем. Arkadaşımız sayıları yazsın ва дӯстонамон рақамро менависанд. Sonra kontrol edelim, яъне баъдан тафтиш мекунем, масалан. Хуб, дар ин ҷа ахири дарсмон, ба фикрам, ҳеҷ касам намонд. Хоб, аз ин вақти дарсам ба поён расидестай, ба ҳамин хотир дар ҳамин ҷа иктифо мекунем. Ман фикр кардам, ягон 10-15 дақиқа мондааст, 8:58 шудааст. Хоб, агар бо лексия ягон чи боҳо навишта бошен, марҳамат, тақдим кунед, ва агар набошад, ба ҳамин ҷамъбаст мекунем. Konuşma, яъне гап задан буд. Ҳамин рақам мегӯем, ки ҳамаятон рақамҳоро медонед, масалан, ва қадар мавзӯи муҳимам нест, масалан. Хоб, Фотимаи Три брата, ассалому алайкум. Ва алайкум салом, хуш омаден, Фотимаи Три брата. Семья ТЖ, buradayım hocam, çok teşekkür ederim. Дилшод ТЖ, худоҳофиз, муаллим ва ҳамсинфони азиз. Саломат бошен, Дилшод ТЖ. Семья ТЖ в России, buradayım hocam, çok teşekkür ederim. Фотимаи Три брата, бачаи ман аз шумо дарс меомӯзад, фақат раҳмат. Саломат бошен, ташаккури зиёд, Фотимаи Три брата. Шаҳзода, ҳоҷа муаллим мешавад? Бале, бале, ҳоҷа муаллим мешавад. Яъне öğretmen низ муаллим мешавад, ҳоҷа низ муаллим мешавад. Ошхона бо бисмилло, teacher, раҳмат, хайр. Саломат бошен, хайр набошад. Ошхона бо бисмилло, ташаккур барои иштироктон. Дастархон зебо. Ва алайкум салом, хуш омадед. Блекси, Дилшод 10, Блекси 10, Семья ТЖ 6, ошхона бо бисмилло 4, Шаҳзода 2. Яъне инҳо буданд, ки яъне ҷавоб ҳамин қадар, яъне ҷавоб шояд диҳанд. Хоб, баҳо бошад агар, марҳамат. Çok teşekkür ederim hocam. Rica ederim. Хоб, то Блекси навиштана як чиза мегӯм, яъне öğretmen одатан дар синф гуфта мешавад, дар мактаб гуфта мешавад, аммо hocam дар ҳама ҷо гуфта мешавад. Ҳатто hocam низ дар дуруни синфам гуфта мешавад, масалан. Яъне туркҳо, мардуми туркӣ, яъне як одат доранд, ки ҳар касеро, ки дар дасташ, масалан, сумка бинанд ва синну солаш, масалан, ба мувофиқи муаллимӣ бошад, масалан, Онро ҳоҷам мегӯянд, масалан, ҳоҷам. Яъне ӯ фарқ надорад, муаллим ҳаст, нест, масалан, ё ки, масалан, сумка бинанд ё китоб бинанд, ё, масалан, як каме хушрӯ, олуфта пӯшидааст ва китобхонаро, масалан, тамошо дорад ё ки гаштестай, яъне онро ҳоҷам мегӯянд. Ӯро мешиносанд, намешиносанд, муаллим ҳаст, нестай, ҳоҷам мегӯянд. Масалан, чӣ хеле дар химон, масалан, ки ягон кас, масалан, тоқӣ монад ё ки камтар риш монад, акаи қорӣ мегӯем ё ки акаи мулло мегӯем, масалан. Хо вай мулло ҳаст, нест, масалан, яъне акаи мулло мегӯем ё ака мегӯем. Масалан, вай ай химон майдай, калонай, дигар намепурсем сину солша, мегӯем: «Ака, чӣ хизмат кунем?» Яъне дар инҷам, яъне як одат аст, яъне ҳоҷам мегӯям. Блекси, Дилшод, баҳотун 5, Семиятаҷи, баҳотун 4, ошхона бо бисмилло 4, Шаҳзода 3. Хоб, ташаккури зиёд, Блекси, Семиятаҷи. Раси Худованд нигаҳдоратон бошад, дӯстони азиз. Намози шом шуд аз мо. Хоб, саломат бошед, мо ҳам эфира қатъ мекунем. Худованд нигаҳдоратон бошад, шаби хуш, муваффақу муяду сарбаланд бошед. Эй мардуми бедор, паноҳтон ба Худо, то дидани дидор, паноҳтон ба Худо.